душанбе аз ифтитоҳи хатсайрии нав дар пойтахт хабар дод, ки дар он микроавтобусҳои хурд мусофирбарӣ мекунанд. салом бинандагони Хабар Тиҷи, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. тибқи иттилои дафтари матбуоти ҳукумати Душанбе, микроавтобусҳои нав аз рӯзи 31 декабр ба мусофирбарӣ машғул мешаванд. ба маълумоти сокинон ва меҳмонони пойтахт эҳтиромона расонида мешавад, ки шурӯъ аз 31 декабри соли 2019 бо мақсади боз ҳам беҳтар ба роҳ мондани сифати хизматрасонии нақлиётӣ дар хатсайри номери 16, ки нуқтаи аввал маҳаллаи Чортепа ва охири он маҳаллаи Чонаро мебошад. микроавтобусҳои нави муосир таҳти номгузории хатсайри мардуми мусиҷаб сафарбар карда мешаванд. манбаъ таъкид кардааст, ки раванди пардохти ҳаққи роҳгиро дар микроавтобусҳои мазкур пурра тариқи ғайринақдӣ ва ба роҳ монда мешавад. шаҳрдории Душанбе тавзеҳ додааст, ки ҳадафи ин нововариҳо беҳбудии хизматрасониҳои мусофирбарӣ дар пойтахт мебошад. ин буд видеои имрӯзаи мо. дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? микроавтобусҳои хеле базебанд ва Душанбе хеле зебо шудааст, истодааст сол аз сол. шумо чӣ фикр доред? ҳатман нависед.